Салом алейкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Подписатсияро фаромӯш накунед, классҳои худтонро дариғ надорен. Хабари баъд видеоро то охирша тамошо кунед ва поделитсия кунед, то ки дигарон ҳам хабардор бошанд. Нафарое ки аз аэропорти Жуковский билет доштен, рейсо админи чидаги рейсои Жуковский клуб. Видеоро поделитсия кунед. Нафарое ки билетои клуб доштан аз Жуковский. Аэропорти Жуковский клуб соати 11 шаб парвоз буд, рӯзи 1 числа. Рейсо админи чидаги рейси клуба аз Жуковский ба Домодедово мондан. Нафарое ки аз Жуковский гирифтагӣ биден билетои самолёт клуб, шумо метавонед ки вақти худтонро сарф накарда рост Домодедово равен. Рӯзи 1 число соати 7 регистратсиятон сар мешавад. Ва нафарое ки аз Домодедово клуб гирифтагӣ биден рейси соати 9 шабда. Рейсои шумо админи чидаги 10 да мондагианд, 2969 рейси 2969 да. Бародарои азиз, видеоро поделитсия кунед, то ки хабардор бошанд ҳамон нафарое ки Жуковский клуб 1 числа да гирифтагианд, то ки Домодедово раванд, ва нафарое ки рӯзи 5 число билет гирифтагианд аз Домодедово клуб рейсои соати 9 шаб админи чидаги да 10 мондагианд рейсора, ва нафарое ки аз авиакасаи Ройгон Авиа билет харидагианд Шоев Фирдавс. Ман номерои ин бародарро кофтам, наёфтам. Агар ин видеоро тамошо карда иста бошӣ бародарҷон, ҳатман занг биза да WhatsApp ман бинавис, ё ки хабардор бош ки билети хитта ман оформит кардагиам, Жуковский клуба админит кардагиам, Домодедово рав. Соати 7 бега регистратсия сар мешавад, соати 10 парвоз дори расои 1 числа. Ва нафарое ки бениҳоят зиёд савол метиҳанд ки нафарое ки дар вақти мобилизатсия через Беларусия омадагиан Россия чӣ хел бояд раванд. Фақат через Беларусия бихоҳем ки агар шумо дар ягон мушкилӣ нашава, хубтараш ки через Беларусия обратно равен беҳтар мешавад, барое ки ягон мушкилӣ шумода дига намешавад. Мебироен Беларусия қати печатои Беларусия дорен, билет мегирен, мерен Ташкент, ай Ташкент ба Тоҷикистон. Ва бениҳоят саволои зиёд ва зангои телефонӣ мешавад ки барои чӣ билет қимат шид. Бародаро, билет Айман вобастагӣ надорад, фақат авиакомпания Айман фақат навистан аст. Ва ногуфта намонад ки билет уха қимати баъд чидагӣ неста, паника набардорен. Через пересадка нафарое ки Душанбе мерен, Шереметова Оренбург Душанбе гирен арзон ай, ва Шереметова Казан Душанбе. Через пересадкаш арзон ай. Вақте ки авиакасода муроҷиат мекунен, савол тиҳен ки Душанбе Оренбург, Шереметова Душанбе Оренбург ё ин ки Шереметова Казан Душанбе. Метавонед ки авиакасаи Ройгон Авиа бем бозори Садовод корпус А 5 вихит ҳамарӯза аз соати 6 то соати 7 бега авиакасаи Ройгон Авиа кор мекунад. Худоҳофиз, то дидори оянда. Ассалому алайкум акаҷон, ман регистрация омадам гузаштам 100%. Раҳмати калон шумода ҳамаш ростаки аки ки билет мегирад бо 100% бовар када билет гирифтан гиред. Ман Жуковский аэропорт ҳама 100%. Раҳмати калон шумода барори кор. Aka bir duo qiling qani. Qayerdan kelasiz? Aytib boring biz. Endi Xudo xolasa iloh olmaydi. Qayerdan chiqdingizlar? Buxorodan chiqdikmi hammamiz? Pramoy reys 80 nomer bilan. Alhamdulillah robbil alamin. Assalatu vassalamu ala rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovatlar bo'lsin. Safarginamiz bexatar bo'lsin. Oy boryapmiz, amon qaytaylik. Allohim umid qilib ketyapmiz. Hammamiz noumid qilmasin. Noumid shayton dargohidan biz umidvor. Allohim Parvardigor. Shu ro'za oylariga tutgan ro'zalar, o'qigan namozlar dargohlarda qabul etib, arsh a'lolarga ma'lum etsin. Allohim janobi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam arvohlari uchun qilgan duolarimizning Alloh taolo ijobat qilib arsh a'loga ma'lum qilsin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Ya rahmataka ya arhamaka ya Robbim. Aka Buxoro avtovokzalidan chiqdingizlar? Hammasi yaxshimi? Hammasi. Proxodga odammiz-a? Kamchiliklar yo'q. Ortiqcha pul olinmadi. Sizlarga o'qiylar akajon. Hammalaringizga o'qiylar. Sog' bo'lasizlar. Mani ikkinchi mashinamga ana.